салом алайкум бародаро, салом алайкум подписчиков ва касоне ки моро тамошо доранд. Бародаро, мо имрӯз тасмим гирифтем ки дар як мавзӯъ ба шумо видео кунем, гап занем. Ҳамин дафтаре ки дидестен, аллакай худтон ҳис кардем ки чӣ хел дафтарай ва видео дар чӣ мавзӯъ мешавад. Ҳамин дафтара бародаро мо хостем ҷамъбаст кунем. Дар ҳамин сита проекти хонаи хонаҳои 2 ҳуҷрага, 3 ҳуҷрага, 4 ҳуҷрага, проектҳои лимонхонаҳай, оғилай, ҳамчи проекте дар ҳамин мо кашидагем. То ҳамин вақт мо мехоҳем ба шумо ҳамаша нишон диҳем ва ҳамаша гап занем бародаро. Видеоро бо диққат тамошо кунед. Мо ҳамаша проектҳоро нишон медиҳем ва камтар дар бораи расходҳош гап мезанем. ва бо касоне ки ҳамин проектҳо мисол кадомеш маъқул мешавад, номерои имо ватсап дар описани видео мешавад, нависен, бо суҳбат мекунем бародаро. хулоса ҳамин видеои имрӯзамон тамошо кунем, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. рафтем. чӣ хеле ки мо гуфтем бародаро, дар ҳамин дафтар сита проектае. имрӯз мо ҳамаша ба шумо якта ба якта нишон медиҳем ва камтар дар бораи расходош гап мезанем. ҳамаша фаҳмонда медиҳем, ай қафои дафтар сар мекунем, барои ки проектҳои навтар дар ин тарафай. Якум проект намяй хонаи 967 2 ҳуҷрага, якта калидор дорад. хонаҳо 620 ва калидор 620 метр. Общий фундаменташ 45-60 пагони метр шидагай, 70-40 рехтаган. Расходи фундамент 6333 сомон шидагай. Расходи стена бо ғишти лои якриада чиндаган 270 баландиш. Расходи стена 6540 сомон шидагай. расходи киришаша бародаро мо ҳамин хел ҳисоб кардагем 16240 сомон шидагай. общий расходи хона ҳамин проект ҳамин хона 29113 сомон дар ҳамин проект дар ҳамин хона расход мешавад. ин ҳамин якум проект ном буд. ана бо дигаришта мегзарем. ана инҷа якта проекти хонаи 3 ҳуҷрагай бародаро. ин ҳама условияш ҳастай. зал дора, ванна дора, кухни дора, хонаи детски дора, спални ва якта меҳмонхона дора. хона 13-9.5. общий фундамент 72 пагони метр шидагай. хедисен ҳама размерош ҳастай. озамира мо бо камтар дар бораи расходш гап мезанем. чанд қисм дар ҳамин расход шидагай. расходи фундамент бародаро 72 пагони метр, 70-40 рехтаган, 9935 сомон дар фундаментш расход шидагай. ва расходи стена бо ғишти пухта якриада 270 баландиш 17420 сомон расходи стена шидагай. ва расходи стенаро бародаро бо ғишти лои ҳам ҳисоб кардагай. расходи стена бо ғишти лои якриада 270 баландиш 9940 сомон бо ғишти лои шидагай. расходи кириша 20830 сомон дар ҳамин расходи кириша ҳамин хона расход мешавад. ана общий расходи хона рамка ҳамин хона бо ғишти пухта агар ҳисоб кунем 48185 сомон ва бо ғишти лои 40705 сомон дар ҳамин проект дар ҳамин хона расход шидагай. ва фарқ байни ғишти пухта ва лои 7480 сомон фарқ дорад. яъне бо ғишти лои арзон меғалтад шумода. ана ҳамин проект буд бародаро. мо шумода нишон додем ва расходшам гуфтем. хонаи 3 ҳуҷрагай. ана бо дига проекта мегзарем. ана инҷа якта проекти оғилай бародаро. 10-6 метрай. ин видеош ҳастай дар канал. чӣ хеле дидагиен хитон. ида расходи ҳамин оғил 2 этажай 16652 сомон общий дар ҳамин оғил расход шидагиай.
акнун бо дигаришта мегзарем. ана инҷа якта проекти лимонарниач хеле дидестин 25 да 5 проекти лимонарни. ана инҷа мисол ҷое ки нам дидестин зиёдушко. ана инҷа ниҳолои лимон мисол 2 та 4 та 6 та 8 та 12 та лимон меравад. дурада 12 24 дарахти лимон меравад. амира озимо расходша камтар гап мезанем. дар фундамини ҳамин бародаро анам чихедесен намҷа нависагиай ҳамаш обши расходи ҳамин лимонарни 9679 сомон дар ҳамин расход мешавад. ва ана инҷа бо як проекти майдакай хонаи дуҳуҷрагай. ина хонаҳо дутарафадан ва байнда якта калидорай 7 да 12. ана дар расходи фундамини ҳамин бародаро 6655 сомон расход шудагиай. дар стенаш 13060 сомон расход шудагиай. стена бо ғишти пухта 290 баландиш. ана расходи киришашда бошад 16240 сомон дар киришаш расход мешавад. ва обши расходи ҳамин 35955 сомон дар анами проект расход мешавад. бо дигаршта мегзарем. ана якта хонаи 4 ҳуҷрагай 14 да 8 якта калидор дорад 4 та хонай. чихедесен размерош ҳамаш ҳастай. обши ҳамин хона фундамини 69/30 пагони метр шудагиай. расходи фундамин 7768 сомон ва расходи стенаш бо ғишти лои 270 баланди як рада 5800 сомон ва расходи киришаш бошад конверни пушондаган 19970 сомон. обши расходи ин хона бародарон 33538 сомон дар ҳамин хона расход шудагиай бо сомонӣ. ана бо рубли русӣ гирем 239557 рубл расход шудагиай. ана чихадесем проекти 14 да 8 4 ҳуҷрай якта калидор размерош ҳамаш ҳастай. ана бо дигарш гап мезанем. ан якта хонаи дуҳуҷрага якта калидор дора байнда 10 да 7. ина хоно ҳамаш размерош ҳастай. обши фундамент 46/4 пагони метр шудагиай 70 да 40 рехтаган. расходи фундамент 5325 сомон расход шудагиай ва расходи девол стена бо ғишти пухта 2.5 баландиш 14871 сомон дар расходи стенаш расход шудагиай. ана ҳозир киришаш тайёр нестай. ана аминҷа то киришара 20196 сомон дар ҳамин проект дар ҳамин хона расход мешавад. кириша ҳисоб нестай беғарз ай кириша. ана чихедесен якта хонаи калонай 4 ҳуҷрагай якта калидор дорад. ана инҷа бо гараж дорад. размерош ҳамаш ҳастай. хонаи 21 да 7 ай тарафуш и тарафуш 8 метрай. дидесен ҳамаш размеро ҳастай. обши фундамент 82/5 пагони метр шудагиай. ана мера ҳозир расходша камтар гап мезанем дар бораш. ана ира расходи стенаш ҳастаю расходи киришаш. расходи стена бо ғишти пухта як ряда 3 метр баландӣ 28190 сомон расход шудагиай. ва расходи киришаш бошад дар хонаи 21 да 8 ана 31539 сомон дар расходи киришаи ҳамин хона расход мешавад. ва фундаментшам расходш ҳаста ҳамиҷа. обши то ҳамин будшавиш рамкаш бародаро 71708 сомон дар ин ҳамин проект расход мешавад.
ана инҷа якта хонаи ду ошёна ҳай, ду этажа гӯем. ҳама нигоҳ кунен, ҳамааш ҳастае. Мисол дар поён якум этажда якта спални, якта меҳмонхона, ана инҷа якта хона, мисол инҷа детски хона дора, инҷа баня дора, кухни дора. ана инҷа залай, и якум этажа 13-9 общий фундаментш 79 азда 2 пагони метр шидагия, 1 метр баландӣ, паҳмиш 40 рехтагиан. намирози камтар расходша гап мезанем. рози проекти дуюм этажам нишон метем шумода. анаи дуюм этажа инешхересен ҳаму залай соя ду тарафа лестница буромадагия, болода 4 ҳуҷра, якта калидор, размерош ҳамаш ҳастай. намира ози расходша камтар гап мезанем. расходи фундаментш 79 азда 2 пагони метрда 18185 сомон дар фундаментш расход шидагия. стенашта бошад 38650 сомон расход шидагия. стена якум метр ғишти пухта, 1.5 риад ғишт, 3 метр баландӣ. ва инҷа монолит дора байнушта. монолит шуда 123,5 квадрат шидагия, 20 сантиметр баландӣ рехтагиан. 25750 сомон дар монолит расход шидагия. ва расходи стенаи дуюм этажда 23578 сомон расход шидагия. ана расходи киришашта бошад. болош мансара бародаро 23090 сомон дар киришаш расход шидагия. дар анамо проекте ки мо шумода нишон додем. ана проекти ду этажада, анаи дуюм этажа. ана инҷа бо яктаи дига хонаи 4 ҳуҷрагай, калидор, дута калидор дорад, 4 ҳуҷрагай, 14.5 да 8 метрай. общий фундамент 72 азда 6 пагони метр шидагия, 80 дар 40 рехтагиан. и фундаментш ба санг бароштагия, 5567 сомон дар фундаментш расход шидагия. дар стенаш бошад 22025 сомон дар стенаш расход шидагия. ва дар киришаш 20110 сомон дар киришаи ҳамин хона расход шидагия. ин хонаи 4 ҳуҷрага. ана бо якта хонаи 4 ҳуҷрагай, 14 дар 10, 4 хона, якта калидор, пеш навес дорад. чиқадесен ҳамаш размерош ҳастай. общий фундамент 69 азда 8 пагони метр шидагия, 70 дар 40 рехтагиан. расходи фундамент 9619 сомон расход шидагия. стенаш бошад 31565 сомон. стенаш бо ғишти пухта 1.5 риад, 270 баландиш. ва расходи киришаш бошад 29510 сомон дар киришаи ҳамин хона расход шидагия. общий расходи ҳамин хона бародаро рамкаш 70694 сомон дар ҳамин хона расход шидагия. навес дорад, 4 ҳуҷра, якта калидор. ана якта хонаи 5 ҳуҷрагай, чиқадесен пеш як фигура дора медрои. ана инҷа калидора ростаки як хона, баъд 4 хонаи дига, ду таи тараф, ду таи тараф. размерош чиқадесен ҳастай. общий фундаментш 79 азда 4 пагони метр шидагия. дар фундаменти ҳами 9890 сомон расход шидагия. дар фундаментш 70 дар 40 рехтагиан. аз стенаш бошад 2.5 метр баландӣ бо ғишти лоӣ мо ҳисоб мекунем 7104 сомон расход шидагия. ана стена бо ғишти пухта 2.5 метр баландӣ 24494 сомон бо ғишти пухта ҳисоб кардем. расход шидагия 24494 сомон, 2.5 метр баландӣ. ана расходи киришашта бошад. расходи киришаша 21280 сомон
дар киршаи ҳамун хона расход шудаги хонаи 1670 да 743 шифр. Ана ҳамин хонаи 1670 да 740. ана ҷата хонаи времянкаи бародаро 25 да 4 дута ҳуҷра, якта калидора, инҷа бания дора, ошхона дора, амбор дорад. Общий фундамент 74 пагони метр шудаги. Дар фундамент 5625 сомон расход шудаги. Дар стенаш 13800 сомон ва дар киришаш 8310 сомон расход шудаги. Общий расход ҳамин хона бародаро як рӯи пӯшака 27735 сомон дар ҳамин хона расход шудаги. ана бо дигарша мебинем. ана инҷа бояд хонаи 16 метр дар 4 ана тарафи 380 шудаги хонаи ҳарфи г гӯя мешавад. Общий фундаментш 50,6 пагони метр шудаги 70-40 рехтаган. Ана дар фундамент 6228 сомон расход шудаги. Ана дар стенаш бошад 27190 сомон расход шудаги 2 метр баланди 1.5 риад ғишт. дар киришаш бошад 14130 сомон расход шудаги конверт. Общий расходи хона 47548 сомон дар ҳамин проект расход шудаги. ана бо дигашта мегзарем. ки хонаи майдаки духонага ира дар канал ҳастай гуфтагем ҳамаша. инҷа якта хонаи калонаи дуфигурай 11 да 13 чиқадесен. инҷа заллай спални дора, кухни дора, бания дора, детски дора, ҳама условияш ҳастай. Фундаментш 82 пагони метр шудаги 70-50. расходи фундамент 12565 сомон ва расходи стена бо ғишти пухта 270 баландиш 28295 сомон. расходи киришаш бошад 3700 сомон дар киришаш расход шудаги. общий расходи хона рамкаш бародаро 71506 сомон дар анами хона расход мешавад. бо дига шагар мезанем. инҷа бояд та хонаи калонай 1940 да 1140 5 ҳуҷрагай, як тарафда 3 ҳуҷрай, ин тарафда 2 ҳуҷрай, кухни дора, бания дора, калидор дора ва инҷа ҷои гараж дорад. общий расходи фундаментш бародаро 70-40 рехтаган 107 пагони метр шудаги 12055 сомон дар фундаментш расход шудаги. расходи стенаш бошад 290 баланди баршиган як ғишт 43608 сомон дар стенаш расход шудаги. ана киришада бошад бародаро 49510 сомон дар киришаи мехона расход шудаги. общий расход то будшавиш рамкаш бародаро 105173 сомон дар анами хона расход шудаги. инҷа бо якта хонаи 4 ҳуҷрага, як калидори дароз дорад, якта бания дорад. общий фундамент 83,2 пагони метр шудаги. расходи фундаментш 11979 сомон 70-40 рехтаган. расходи стенаш бо ғишти лои 7572 сомон. ана расходи кириша бародаро 21660 сомон 1590 да 950. дар анами хона общий расходш 41211 сомон дар анами проект расход мешавад. ана бояд та хонаи 4 ҳуҷрагай 4 ҳуҷра, якта бания дорад. ана инҷа
хонаи детский мешавад. 1450 да 7.5 общий фундамент 70 погони метр шидаги. Расходи фундамент 9260 сомон шидаги. Расходи стенаш 20034 сомон. Стена 2 метр баландиш, як риад ғишти пухта. Расходи киришаш бошад 20310 сомон. Общий расходи хона 49604 сомон дар анами хона расход мешавад. Боз дигарашто мегзарем. Анҷата проекти скредняй. Ята проекти як фигураи бародаро 1350 дар 9 ипараш 7. Общий фундамент 69 погони метр. Фундамент 9230 сомон расход шудаги. Стена дар боғиш пухта 1.5 риад 270 баланди 24405 сомон ва киришада 21931 сомон расход шудаги. Общий 55566 сомон дар анами проект расход мешавад. Анаинҷа якта проекти квадратни 11 ба 11 4 хонаи. Общий фундамент 73 погони метр шидаги. Дар фундамент 9930 сомон. Дар стена бо пеноблок чиндаги 270 баландиш 3390 сомон ва расходи киришаш мансардни 27230 сомон расход шудаги. Общий расходи хона рамка 67550 сомон дар анами хона расход мешавад. Бояд хонаи ду фигура 1410 да 1160. Хонаи 8 ҳуҷрагай кухни дорад, баня дорад. Общий фундамент 112 погони метр шидаги. Як дар 40 рехтаган 23790 сомон дар фундаментш расход шидаги. Дар стенаш боғиш пухта як риада 3 метр баланди 32500 сомон ва дар киришаш 28820 сомон расход шидаги. Общий расход ами хона 85110 сомон дар анами хона тобудшавиша расход шудаги. Бояд та хонаи 4 ҳуҷрагай детский дора, спални, меҳмонхона, 2 калидор, баня дорад. 6 дар 14. Общий фундамент 63 погони метр 70 дар 40 7832 сомон дар фундаментш расход шудаги. Дар стенаш боғиш пухта 16575 сомон. Стена боғишти лои 8540 сомон ва расходи киришаш 17440 сомон расход шудаги. Общий расходи хона бародаро 41847 сомон боғишти пухта расход шудаги ва боғишти лои 33812 сомон. Фарқ байни ғишти пухта ва лои 8035 сомон фарқ дорад. Бо ғишти лои арзон меғалтад. Ана ин проекта. Ана бояд та хонаи майда ки 3 ҳуҷрагай баня дорад, 3 хонаи, 1 калидор дорад. Общий фундамент 52 погони метр шидаги. Расходи фундамент 5745 сомон. Расходи стена 17170 сомон ва расходи киришаш 15490 сомон дар ами расход шудаги. Ана общий расход ами хонаи майдак 38405 сомон дар анами хонаи майдак расход шудаги. Инҷа та хонаи подвал дора. Бинен я бор размеруша. Инҷа бояд та хонаи 12 да 8. Общий фундамент 626 погони метр 70 дар 40 шидаги.
4 ҳуҷрага, якта калидори дурӯзакӣ дорад. Дар фундаменташ 7508 сомон, дар стенаш 18890 сомон ва дар киришаш 20710 сомон расход шудагӣ. Обши расходи хона рамка 47108 сомон дар анами хона расход мешавад. Анаята хонаи 15 дар 15 ихел секунҷа шидагӣ. Обши фундаменташ 81,3 пагони метра, ин ҳамаш размерош ҳастай бинен. Дар фундаменташ 11590 сомон, дар стенаш 24920 сомон ва дар киришаш 20160 сомон расход шудагӣ. Обши расходи хона 56670 сомон дар анами хона расход шудагӣ. ана инҷа бояд та хонаи квадратния 10 ба 10 4 ҳуҷрагай бания дорад, размерош ҳамаш ҳастай, калидор дорад. Фундаменташ 66 пагони метр шудагӣ, 70 дар 40. Обши расход 7625 сомон, стена 30080 сомон ва кириша 20260 сомон дар ҳами хона расход шудагӣ. Обши расходи хона рамка 57965 сомон дар анами хона расход шудагӣ. ана якта хонаи 11 дар 8 20 4 ҳуҷрага, якта калидор дорад. обши фундамент 59,8 пагони метр, хонаи кам расходай. дар фундамент 6949 сомон, дар стенаш 11850 сомон бо семенблок 270 баландиш ва дар киришаш 16060 сомон расход шудагӣ. обши расходи хона 34859 сомон дар анами хона расход шудагӣ. анаята хонаи 260 дар 250 ду фигурай, обши фундамент 67 пагони метр, 70 дар 50. расходи фундамент 7856 сомон, расходи стена бо семенблок 15103 сомон ва расходи кириша 29050 сомон дар ин хона расход шудагӣ. обши расходи хона рамка 52009 сомон дар анами хона расход мешавад. ана якта хонаи 11-20 дар 9-20 4 ҳуҷрага бания дорад, калидор дорад, размерош ҳамаш ҳастай дидестен. обши фундамент 668 пагони метр, расходи фундамент 7649 сомон, стенаш 22500 сомон ва киришаш 20210 сомон расход шудагӣ. обши расходи хона 50359 сомон дар анами хона расход мешавад. ана инҷа бояд та хонаи квадратния 12 ба 12 4 ҳуҷрага бания дорад, размерош ҳамаш ҳастай, чиқади дидестен. обши фундамент 82,5 пагони метр шудагӣ. расходи фундамент 12020 сомон, стена бо ғишти пухта 2 метр баландӣ 25950 сомон ва расходи кириша 29514 сомон расход шудагӣ. мансардни кириша. обши расходи хона рамка 67484 сомон дар анами хонаи квадратни расход шудагӣ. хонаи 13 ба 9 4 ҳуҷрагай, ана инҷа чӣ дора, бания дора, чиқар дестен. обши фундамент 72 пагони метр шудагӣ. расходи фундамент 9120 сомон, 70 дар 50. ана стена бо семенблок баландиш 270 23650 сомон ва расходи кириша конверни 20830 сомон. обши расходи хона рамка бародаро 53600 сомон дар анами хона расход шудагӣ.
анами буд бародаро видеои имрӯзамон. Анами дафтара мо пур кардем, дафтари нав да гузаштагем. ин дафтара гуфтем я ҷамъбаст кунем, ҳамаша ба шумо гап занем. боқӣ дар панои Аллоҳ бошед, дар канал подписатсия кунед, дастгирӣ кунед, ай видеои нави мо бохабар бошед. иншоалло бо проектҳои нав ҳастай, бо проектҳои нав кашидестем, бо проектҳои беҳтарин пешкаш шумо мегардонем. ай шумо дастгирӣ, ай мо пешкаш мекунем ба шумо чӣ намуд проекте дар корай. хай боқӣ дар панои Аллоҳ бошед то видеои оянда.